салом тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфта будам дар влоги якум мавзӯи наздиктарин дар бораи ҳуқуқи ронандагӣ дар Россия мешавад. Имрӯз мехоҳам дар бораи ин масъала каме ҳам бошад фикри худро гӯям. Сабаби интихоб кардани қонун вобаста ба муҳоҷирони меҳнатӣ оиди ронандагӣ дар Россия гуфтаниям. Бо чӣ сабаб русҳо ин қонунро интихоб карданд? Сабаби ягона ва асосӣ дар он аст ки ин боз як намуди пул гирифтан аз муҳоҷири бечора, дигар сабаб надорад. Пеш аз қонунро интихоб кардан бисёр гуфтанд ки муҳоҷирони меҳнатие ки дар автобусҳо кор мекунанд, дар маршруткаҳо ё ин ки дар служба таксӣ кор мекунанд, дараҷаи ронандагиҳошон паст аст нисбати дигар шаҳрвандони Россия ки дар корҳои аналогични кор мекунанд. Ин ҳамаш сафсатҳои холия, зеро дараҷаи омӯхтани қоидаи ҳаракати роҳ махсусан дар Тоҷикистон дар дараҷаи олӣ аст нисбати Россия. Агар бисёр ДТП-ҳоя авариҳое ки дар Россия мешавад статистика кунанд, 99.9% ин шаҳрвандони Россия мебошанд ва 0.01% ин муҳоҷирони бечорае ки аз пушти дам нагирифтан ё ин ки дар сари рул бисёр нишастанд ҳалок мешаванду дар ҳар гуна ҳолатҳо дучор мегарданд. Русҳо пеш аз ин қонунро интихоб кардан, қонуне ки бояд мо ҳуҷҷати ронандагиро ба намунаи российскӣ иваз кунем, бисёр дар хабарҳо, телевизорҳо гуфтанд ки мигрантҳое ки ба Россия меоянд махсус кор кардан бо мошин, то есть дар сари рул, сатҳи донишашон паст аст, қоидаи ҳаракати роҳро намедонанд ё ин ки аломатҳои роҳро намедонанд ва ҳамина баҳона карданду бо якчандта аварияҳое ки бо иштироки мигрантҳои бечора шуда буд солҳои пеш, ҳамеша ҷамъ карданду мигранти бечорая виноват карда ҳамин қонунро бароварданд. Ин қонун мақсадаш танҳо пулкоркунӣ аз пушти мигранта, дигар мақсад надорад. Ба фикри ман ки он санксияҳое ки Америка ва Европа зидди Россия интихоб карданд, хазинаи Россияро бисёр хароб кард ва давлати Россия бояд хазинаи худро пур кунад аз нав, дигар илоҷ наёфт, бо ҳамин мигрантҳои бечора ба часпид ки бо ҳамин мигрантҳои чӣ хел топтему пулаша гирем. Бас набуд ки патент буд, патент карданд, бо мана ҳамин сол нархи патент 300 сум хест. Бо 2015 сол ба чӣ хеле гуфтам ҳамин қонуни ва интихоб кардам қонуни ивази ҳуқуқи ронандагӣ ба намунаи российскӣ иваз карданро интихоб карданд. Ин ҳамаш пул. Агар ҳама пулҳое ки мигрантҳо ба патент медиҳанд, ба иваз кардани ҳуқуқи ронандагӣ медиҳанд, ҳисоб кунем, агар дар тамоми Россия ин миллиард рубл мешавад ки ба хазинаи Россия рафтост, ба киссаҳои ҳамон чиновникое ки худошона доно мегирану мешинану ҳам қонунҳои абсурд мебароранд. Бо бечора мигрант пад ударам. Мигранти бечора худоша хуронад
оилаша хуронад ё ин русҳоро хуронад. Мардуми рус ҳамхе кардосанд ки мигрантҳо 80% сумҳое ки кор мекунанд дар Россия расход кунанд, 20%-иша танҳо 20%-иша ба хона роӣ кунанд. Мақсади ино ҳамин аст. хай чо мекунем? Худо ба шукр гуфта мегардем, худованд бо ризқа метиҳад, кор мекунем, ҳамаш нағз мешавад. Ман ронанда ҳастам, локин кори ман бо ронандагӣ, то есть ман мусофир намекашонам. Ман частни як оилаи бисёр нағз ба хизмат мекунам. барои ҳамин праваи худро ба намунаи российский иваз накардам. он бародароне ки праваҳои худро иваз карданд ба намунаи российский, дар комментария ҳатман нависед чӣ тавр иваз кардед ва чанд қа пул сарф кардед. ҳамеша нависед он бародарон. Чисто барои информация. боз гуфтаниам ки муҳоҷироне ки дар служба такси кор мекунанд ё ки дар маршрутҳо бечора кор мекунанд, ҳаракат кунедон ки бисёртар дам гиред. Чунки бисёриҳо мефаҳмам кор кардан дар кор 12-15 соат як рӯз ба сари рул ба кор мекунедон, монда мешитон ва ҳар рӯз ҳамхе безоддиқ мебинед ки сари рул ба монда шудагӣ ягон садама ба рафта дучор мегардедон. Зиндагие мефаҳмам, кор кардан дар кор, ҳаракат кардан дар кор. ҳозир як ҷой истам, бо гап мезанам. Тамошобинони гиромӣ, русҳо фикр мекунанд ки дар Тоҷикистон ё ин ки дигар давлатҳои СНГ сатҳи дониш оиди омӯзиши ҳаракати роҳ нисбатан пасттар аст. Фикр мекунанд ки моро хубтар намеомӯзанд, тарзи рондани мошинро, аломатҳои роҳро ба мо ёд намедиҳанд. Ҳамаш конечно хандаовар аст. Чӣ хеле ки ман дар боло гуфтам, бисёри аварияҳо яке мешавад дар роҳҳои Россия, ин 99.9%аш бо иштироки худи гражданинои Россия мебошад. ҳар куҷо мигранти бечора вақте ки ҳалок мешавад, мондашудагӣ ягон ҷо ба садама дучор шавад, агар дарраб телевизорҳо бо нишон медиҳанд, авоза мекунанд ки мана мигрант, документош нестай. Карочи хулоса ҳамхе мекунанд ки мигрантҳо паст тобанд ба назари дигар одамое ки аз вазъияти ин корҳо бехабаранд. боз як проблемаи дигар дар он аст ки агар шумо иваз кунед праваи худро ба намунаи российский, сроки праваи гиртагиетон намунаи российскеш муҳлаташ то охири ҳамон регистратсия ё то охири документое ки шумо доред, патент ё ин ки регистратсия, то охири ҳамон документотон срок дорад. ин издевательство. Чунки вақте ки шумо экзаменро супурдед, теорияро супурдед, вождениешам супурдед, бояд хотя бы намунаи образеци праваи российскиро хотя бы 5 сола кунанд ё ин ки 10 сола кунанд. онҳо праваи гирифта, муҳлати праваро гирифта, дарозиашро бо муҳлати документҳое ки шумо доред, патент ё ин ки регистратсия, то ҳамон дата медиҳанд ба шумо праваро. ин бояд мо аз нав, агар одамое ки праваи худро иваз карданд, бояд аз нав биён, аз нав продлеват кунанд, ҳам патент, ҳам права, ҳам регистратсия. хулоса ҳамаи ин корҳо упирается в деньги. ҳам вақт мерад, ҳам пулатон мерад.
ин ҳамаш азобу дарду машаққати муҳоҷири меҳнатӣ аст. хай худоро шукр мекунем, кор мекунем, боз худованди карим ба мо ризқро насиб мегардонад. сеҳат саломат кор мекунем, бо ба ватан бармегардем. бародароне ки дар ронандагӣ кор мекунанд, фаъолият мекунанд ва зиндагии худро ба пеш мебаранд, ба онҳо гуфтаниям ки бародарон, қоидаи ҳаракати роҳро вайрон накунедтон, дам гиредтон бисёртар, пул гуфта тамоман худро бой надиҳед. бародаро, саломатӣ бошад, пул ҳам ёфт мешавад. ҳамотон дар паноҳи худо бошитон, сеҳат саломат бошитон. худо хоҳад рӯзҳои наздик ман дар бораи масъалаи қарз додан суҳбат мекунам, бо шумо влог снимат мекунам. қарз додан именно дар байни мардуми тоҷик. хабо мефаҳмед, то ман нақл мекунам барои чӣ ман ин мавзӯъро интихоб кардам. ҳамаша гуфта медиҳам. хайр, бародарони гиромӣ, бо ҳамин влоги камакики ман имрӯз ба охир расид. ба ҳамаи шумо хушбахтӣ, сеҳат, саломатӣ, тандурустӣ. доим сарбаланд бошед бародарон. дар паноҳи худованди карим бошед. хайр, то дидори оянда.